салом тамошобинои азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ана хел ки мебинед мо ба анами хел ҳаво мароз 25 градус ҳаво хунук бинед хел дарахто ях кардагӣ ам хел имрӯз офтоб баромад офтоб бошадам ҳаво ганда хунук ана инҷа бошад ман картошка бирён кардосам берун ба дар ини дега дида намешад. ана хостам ки имрӯз гӯште гирифта бегоҳӣ чӣ караги будам намак карда монда будам гуфтам қайла кунам гуфтам аввал гӯшта наандохта ана картошка 4 та сурха карда гирам барои бачаҳо баъд гӯшта меандозаму бирён мекунам. шамол нехайрияд имрӯз беҳад хунук ҳаво бо апага гармтар мешад. ана мурғакоя бинед мурғакоям офтобак ба худа кушона гирифтем. ҳамеш якҷо ҷамъ шудем хушрӯ. инуям гармиам мехоҳанд. ана духтарҷони манам буромад берун имрӯз мактаб нарафт. ана имрӯз акош шаҳр рафтагӣ буд барои ҳамин намондем танҳо худаша. ана имрӯз акоша дуюм бор медкомиссия беҷоязад бояд медкомиссия гузарад. имрӯз медкомиссия худи ҳамон чӣ мегузоштем военкомат барои ҳавай рафт. картошкаи мана қариб сурх шудосем. ана имрӯз ино бояд шикор мерафтан. ин ҳамаи чизо дар рӯи ҳавлӣ бо шикорошон отменит шуд. шикор нарафтану ҳами хел ҳоли ин қуттиҳо дар рӯи ҳавлӣ содагӣ снегаходо нами хел пеши ҳавлӣ ба анакнун алоби махшурӯ дар гирифт. духтарам хона ба авқот кунам гуфта тайёри дидаса буд. ман гуфтам чӣ мекунем берун ба алоб мекунем як борам хе алоба ки тайёр мегирем 4 та картошкаи сурх мекунем баъд ман гӯштая бирён мекунам. хонаям гарм гӯшто вайрон нашавад гуфтам бегони намак кардаги будам намака нас хушрӯ гирад худаш ба гуфта қайла амин намакӣ бошад бо нағз меистад хушрӯ меистад.
картошка бирёнам тайёр шуд. Аҷоиб хуш рӯй пухт. Бинед? Хеле хуш рӯй пухтагӣ ба мазза. Гарма как ҳозир мехӯрем. Хона мебарем. Я банка салени мекушаем, салени бодринкати. Мазза кара мехӯрем. Аҷоиб хушрӯй пухтагӣ картошка. ман қариб сер шудам сари дегба. на картошкам хеле хушрӯй пухтааст ки дам ҳавас кардем хеле мехӯрем. ана картошка бирён тайёр бетон мехӯрем. ана инҷа гӯшто ман бегоне хеле намак карда мондагӣ будам. ана ҳозир бо инҷа контейнер бем ҳаст. гӯшт бисёр гуфтам ҳайф нашавад. гирам ҳамеша гӯштрӯи сурха карда. ана қайла кардамона тайёрак авхоти тайёр гӯем. ана вақте ки амин гӯшт набошанд мардакоям ҳамин камтар мегирам мехӯрам. вақте гӯем авқон набошад мегиранд шикамакошон сер. ана ҳозир мегирам анамино бирён мекунам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ана акнун гӯштоя меандозем. ана тамошобини азиз як дег гӯшт шуд. ана инҷа ҳозир шишта акнун алобиша хушрӯй нағзакак монда. гӯштои сурха карда мегирем. акнун маҷбур ки амин сари дег ба истем. инҷа бо пишакам дорем. барои амин дилам хавотир чарх зада гаштем гирди дегба. барои амин аз сари дег ягонҷо намерам. мешинам аминҷа то гӯшта бирён карда гирифтанама. аввал ба алобаша камтар ҳозир баланд мекунам то ҳамун гӯштои обаш қоқ шуда наша. баъд майда мемонем бо ҳезума камхел майда ҷӯшаду сурх шавад гӯшт. ҳезумои қоқи хушрӯй ҳозир як дама тайёр мешад. қайламу ҳезум бемалол инҷа ба чӣ қадаре ки ҳезум сарф кунӣ чӣ қадаре ки алоб кунӣ дилат намесӯзад. тоҷикистон ба бошага хеле дилат намешад. эконом мекунӣ. ҳозиреша мебинам бо пага чикор мекунем гуфта бо эконом мекунӣ. хай инҷа бемалол ҳезум чӣ қадаре ки бошад ҳезумои қоқ дарахтои қоқ. марҳамат дӯстонам бетон меҳмонӣ хонем ова мешинем як ҷоя қайлаҳои бомазза мехӯрем. суҳбат мекунем бо наздик шинос мешем. хайр ин буд имрӯза влоги ман. дастгириро фаромӯш накунедон. то влогҳои оянда худо нигаҳбонатон бошад.